Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳар яке шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза распродажаи мо мешава аз анамин намуд паплинои фасон. Кадомиша ки мегирен 100 сомонай. Марҳамат, занг занен. Бисёрш яктаи мондагиай, пешаки гап занам. Ина каседа дар кораи скриншот кардамада партоен. Ина духтарако нигоҳ кунен. Анаишам фасонай. Вайш материалаш атласниай, дубайский атласниай. Ина сангоша намхе праи хамиллион. Иям 100 сомонай. Ҳозир ма шумода бо дигарша нишон метам. Аз анаин тамом шуда буд бо омада. И мулой макай духтаро. Ина сангоша наздики хушро. И дубайский нестай. И материал паплинай, ина нигоҳ кунед чи хеле паплинай. Хулоса инам ҳами хел нархаш 100 сомон. Ина духтарако ишам атласниай, гили хушру, паплини атласниай. Ина нархаш 100 сомон шудагай. Дар хотир дошта бошед, и распродажо 130 симада меафтид, неке 100 симада ҳозир наафтидай. Материалое ки аса 60 буд, ина ҳозир 100 сомон. Нигоҳ кунед ғавсай. Чақа материали ғавси хушруай. Марҳамат духтарако дер накунен. Ина духтаро як донай ай и лёнай, нигоҳ кунед сангаш бо чихе хушруи хамиллион задагиай. Инам ҳами 100 сомонай. Фақат ки як дона мондагиай. Касе ки успед кунам гуфти гапо нависе. Ана баъд як гилаки рӯшанаки хушруи дигай, ина и гилай духтарако дубайскай, ина санги хамиллион задагиай. Ишам 100 сомон шудагиай. Марҳамат дер накунед. Ҳамаш материалҳои якум сортан, ино вай нестанд духтарако. Дуюм сорт нест. Ина. Баъд ина я лёни дига ҳастай. Аз иям як дона мондагиай. Сангои минус плюс дора. Материал худаш лёнай. Ина дар кор боша нависен евростилай гилаш. Иям ами 100 сомон нархаш. Ана ин доинг я дона мондай. Доинга хушру мегиран. Марҳамат санги хамиллион. Иям амхе як дона мондагиай. 100 сомон. Ана ин гили хушруи бад буд духтарако. Дар хотир дошта бошед, и қимат буд. Ҳозир боша, аз и ҳозир чанд рангай нишон метам. Ҳозир ино распродажа дафтидагиам 100 сомони шудагиай. Дер накунен духтаро, фақат ами то тамом шудан шаи распродажа. Мумкин ки як рӯзда тамом мешам чизо, мумкин 2 рӯз 3 рӯз давом мекунам. Хулас ки камай. На, диден 100 сомон. И ранги дигашай. Дубайский материалаш. Ана ин гилахшру харидам. Ино қимат будан духтарако дар хотир дошта бошен. Идора мо 120-140 сомон распродажаша мефурӯхтем. Хе байда 160 маям буд дига хисангукати. Ҳозир боша распродажа 100 сомон. Марҳамат дер накунен. Ана ин лёнай духтарако. Лёнай ғавсаки хушру, ина санги хамиллион. Худаш гили фасонай. Духтар пушак светленький. Нархаш 100 сомон шудагиай. Марҳамат метавонед ки дархост кунед. Ана инам баъд бисёртар мегиранд духтаракои мо. И дубайскиай. Материалаш дубайскишай. Мана гулуш. Диде? Нархаш иям ҳами хел. Ҳамирӯза видео хулас ки ҳамаш 100 сомая. Ана игли хушру бо исанга коша бинед аҷои бод санга кош задагиай. Гулчан фасонай. Материал дубайский. Марҳамат нархаш 100 сомон иям. Нархи 3 метраш. Аз ана як дона мондай духтаро тиграки савзак. Касе ки ҳами видеоро тамошо мекунад, дарав нависед мада ира ма чӣ мекунам. Зайнид мекунам гуфти гапо. Неким як донаен духтаро дубайскияй. Як та мондагиай хафа нашавен. Касе ки тона харидорӣ кунад. Ана баъд ҳаст ана ин гул. И гулам хушрувай. Инам як донай. Материалаш доингай ира. Ане дубайский будай доинг гуфтам. Бахшиш. Иям гули хушрувай хулас. Иҷада нигоҳ кунед чиқа бисёрай. Ҳар яктая мира. Ҳозир ман якта ба якта шумода кушодаша нишон метиҳам. То ин ки тавонед харидорӣ кунед. Интихоб кунед. Ина. Диден? И дубайский. Ана инам дубайский. Ишам кушода кунед. Бовар кунед. И нархҳо нестанд. И намуд паплинда, и сифада, и нарх набуд.
ҳози боша ина бинем барои шумо мо распродажа кардем 100 сомонӣ нам хеле нарх. Сангош аҳамиятиет ҳамаш санги хамелеон задагиай ба назар бигирен духтарако. ҳози ма шумода бо дигар хеглошам нишон метиҳам. Анаи гилам фасонай дубайски санги нимихел сваровски задагиай мана диде хушруча. Анаи атлас вирам ҳози ма шумода нишон метиҳам. Ази дигар рангиш буд ҳози и ранги сабзаш сангша бинед бо чи хе хушрӯи наздик задагиай мана хамелеон нархш 100 сомон беҳтарин нарх барои шумо. Ана баъд ҳози бо атласнира ман нишон метиҳам. Ана ин тигр бахшро харидан и распродажа 140 сомона монда буд. ҳози на распродажаи 100 сомона дафтидагиай. духтарако аз ин чандта ҳастай. ина метавонед ки ба ҳазуру интихоб кунен. мана кабутаки хушрӯ материалш дубайски аз инам ҳастай. дидед мана хамелеон аҷоиб хушрӯ материалаш ирам нағз харидорӣ мекунанд. ана баъд дубайски бо ҳастай. дидед дубайски иш ваяя доингай ана доинги фасон як донаяй и духтарако гирен аҷоиб хушрӯай. дидед нархш ина 100 сомонӣ беҳтарин нарх. ана баъд ҳози ма шумода бо якта гили дигарам нишон метиҳам. ҳар распродажае ки ма амира нишон метиҳам мегиранд. мо ази бор задем марҳамат аз анами гил 100 сомон шудагиай хушрӯвай гили ваяй итальянкаяй. баъд духтаракои азиз ина ино бошад баян лёнан чӣ хеле медонед паплини лён и ғавсаки хушрӯвай марҳамат ози кушода монед ма видео кадистам ғавсаки хушрӯвакай нигоҳ кунед. дидед иям распродажа да ғалтидагиай 100 сомон мана сангои хамелеон. анамиам лёни 100 сомонае духтаро санги фасон задаги хамелеон гулшам гули нағзай барои занҳо хушрӯвай куртада фасон меброя. муҳим он ки лёнай лёни чӣ намешава. нархи заминам 100 сомон шудагиай ҳозир бо анамихе санг бо амихе санг дар и ҷои нарх намеёбед. барои авай духтарако дер накунен дархост кунен аз ино ҳаста аз ино чандтаияй барое ки рулон оварда будем. ана баъд аз анамин як донаяй духтарако сангаш беҳад хушрӯзадагиай иям як донаяй санги хамелеон ҳоҷиёна нархш 100 сомонӣ. аҳамиятиен ҳамаи он сангое ки ман нишон додистам шумода ҳам паплиношон хушрӯвай ва ҳам сангошон оригиналанд. бо ҳамин видеои имрӯзаи мо ҷанбаст меша духтарако. саломат бошед. чизе ки дар корай марҳамат скриншот карда партоем. хайр.